و علیکم السلام سهراب جان، شکرانه الله خوبم. شما چه خیلی سلامتیتان خوب است؟ کار برکتان خوب است؟ زندگی خوب است؟ так یک نفر در پخش مستقیم است. خوش آمدی برادر عزیز. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران، مادران و خواهران عزیز، خوش آمدین به کانال هنر و طبیعت، به کانال کزان تیجی. عذر زیاد. کانال کزان تیجی مرحمت کنین، وارد شوین. так комментарий нависен, иншалло мехонем. эй дилчи давидию давиди бas кун, эй дилчи давидию давиди бас кун, бар мӯи сарат сафеди диди бас кун. ҳарчанду давидию давиди ба ҳавас, аз лола рухон чизе надиди бас кун. ҳарчанду давидию давиди ба ҳавас, аз лола рухон чизе надиди бас кун. چراغم میخوری از بحر مردن، مگر آنان که غم خوردن نمردن. بیرو از کنج قبرستان گذر کن، ببین که مردگان با خود چه بردن. خوش آمدی برادر عزیز. دو نفر پخش مستقیم را وارد شدین. خوش آمدین. السلام علیکم. و علیکم السلام. دور از وطن خوش آمدین. برادرها، مادرها و خواهرها، برای چی من نظوانی ویدیو را، نام ویدیو را یا نام افیر را نویساندم که از من راه گریزی نیست. یک برادر عزیز من به نام کانال بختار تیجی داشتن کنکورس بازی میکردن. همو برادر بندگی کردگی روز 8 مرد جان بختگی برادر عزیز، در حقش دعاگو باشین. ما دیروز فهمیدیم. بینین که برادر عزیز ما برای مرگ فرقیت ندارد که ما کی هستیم و چی هستیم و پیریم و یا که جوانیم، فرقیت نداره. نیکیم هر کار و کردار میکنیم، هر عمل میکنیم، عمل صالح ما در اینجا میمونه.
ҳам дар инҷа мемона, ҳам ному накӯи хуби мо мемона агар кори хуб кунем, ҳам амали солеҳмон моро ҷаннатулфирдавс мебарад. Некем нигоҳ кунед бародарои азиз ки мо вақте ки дар як кор шурӯъ мекунем, хуб фикр намекунем ки ба чӣ кор мо шурӯъ кардагем. Фақат нигоҳ мекунем ки як тарафи шайтонгариша гирем, фақат нигоҳ мекунем ки ба мо ҳамон коре ки шурӯъ мекунем, ҳамон кор фақат пули хуб биёра, ҳамин бас аст. Мо ана фикра мекунем. Лекин он фикра намекунем ки ҳамин коре ки мо шурӯъ кардастем ё ки пеш бурдастем, ин кор барои мо як рӯз не як рӯз мусибате мебиёра. Як рӯз не як рӯз аз почи ки бинии мо мебуроя ҳамин кори ҳаромӣ кардаги мо. Мо дар ин коре ки мисол шурӯъ кардагем, коре ки пеш бурдастем, ҳазорҳо нафар да фиребу найранг мекунем, ҳазорҳо нафар дар ҳаққи мо шояд як ташагар раҳмат гӯя, ҳазорҳо нафараш лаънат мегану дуои бад мекунану сухани бад мекунанд ё ки таҳдиде ба ҷони мо мекунанд. барои ҳамин бародарои азиз, пеш аз як кора шурӯъ мекунем, нигоҳ кунем ки ҳамон кор барои шумо фоидае ҳам расона, зарарашам фикр кунем, фикри хуб кунем ки ҳамон кор ҳалол аст ё ки ҳаром аст. барои ҳамин нигоҳ кунем ки бародарои азиз, ҳар мусибате болои сари мо мебиёя, аз рӯи як гуноҳи кардаи моа, як хатои кардаи моа ки мусибат болои сари мо мебиёя. ҳар яктаи мо ҳамин мегӯянд каб аз даҳани худаш тир мехӯрад, ҳамин каб мехона, шикорчӣ мебинаша, мепаронаша. Мисол ҳаминам ҳамин хеле як корро мисол шурӯъ мекунем, нигоҳ кунед аҳамияти ин ки чӣ кор да шурӯъ мекунед бародарои азиз. ба ҳар ҳол чӣ гуна инсоне буд набуд, ин нафаре ки мо гуфтем, дар ҳаққи ин бародар дуогӯ бошем ки худованд ҷоша ҷаннатулфирдавс гардонад. худованд гуноҳҳои кардагиша афв гардонаву бахшаша. лекин ҳеҷ вақт бародарои азиз, тавсияи ман ҳамин аст ки ҳеҷ вақт машғули фиреби бародартон нашавед, машғули фиребгарию найрангарӣ нашавед ки ин фиребгарию найрангарӣ ба рӯзи хуб шуморо намерасонад. шумо хуб фикр кунед ки соҳиби фарзанд ҳастед, соҳиби зан ҳастед, соҳиби оилаи бутун ҳастед, соҳиби оилаи бақувват ҳастед, соҳиби падару модар ҳастед. лекин ин фикра намекунед. марги зиндагӣ дар дасти Аллоҳ ҳаю. лекин мо бояд фикру ақидаи хуб кунем ки фикри фарзандонмона кунем, фикри ояндамона кунем, фикри ахиратмона кунем. аксарияти бародаро фикри ахиратшона намекунану фикр мекунанд ки мо маблағи бисёр ба даст мебиёрем, рӯзи мо хуб мегузарад, маишат мекунем, мегардем. бародарои азиз, як бор ҷасти малахак, ду бор ҷасти малахак, охир ба дасти малахак. як рӯз чӣ мекунед, хурсандиро мебинед, ду рӯз маишат мекунед, се рӯз маишат мекунед. фикри охираттонро кунед бародарои азиз. так парвардигор ҷоша ҷаннат куна, мағфиратша обод куна, рӯяш шод бошад. дуои мо иншоаллоҳ. Амин. ё раббал оламин. саломат бошӣ Хатиҷа Светок. зинда бошӣ апаи азиз, зинда бошӣ. раҳмати калон. бале бародарои азиз, дар ҳаққшон дуогӯ бошем ки худованд чӣ гуноҳи маъсияте кардагияй, худованд гуноҳҳоша афв гардонаву аз ҷумлаи бандагони солеҳ қарораш диҳа ва аз ҷумлаи бандагони аҳли тавфиқ, аҳли муъмин қарораш диҳа. дуогӯ бошем дар ҳаққи бародар. номи каналшон Бохтар Теҷе буд бародарои азиз. дар ҳаққшон дуогӯ бошем. лекин сабаби гузаштани ин бародар ҳоли аниқу дақиқ нафаҳмидагим бародарои азиз. ба ҳар ҳол дар ҳаққаш дуогӯ бошем.
این برادر به همین کاری که گفتیم همین کنکورس مشغول بود. برای همین برادر عزیز شما هر یکی ما چی کاری را پیشه میگیریم نمیگیریم نگاه کنیم که چی کار ما پیشه میگیریم احتیاط باشیم. هر یکی ما با وقتی که مثال از جهت حرمت احترام ما باید یکم خودمون حرمت احترام کنیم. از چی سبب یکم باید ما زبان خودمون سپر باشیم، زبان خودمون پاسبانی کنیم که هر یک چیز از زبان خودش هم یک سخنی بد از زبانت میبروید همین سخنی بد با جنگ و جنجال مثال با دوستیت کنده میشه، یک گویم جورگیت کنده میشه. یک کس مثال با یک سخنی بد گفتنت میبیه شلاق میزنت، میبیه شاید این سخنی بد گفتنت تهدید به جان تو کنه. برای این برادر عزیز میگن که سخن آهسته گو چیزی که گویی وگرنه عاقبت روی بروی. سخن را از درازی دار کوتاه که از بسیار گفتن کم شود را. سخن آهسته گو که از درازی دار کوتاه آهسته گو نگاه کن که چی گفتستی. سخندانان سخن با پرده گویند بروی همدیگر والیده گویند. وقتی که یک سخن میگی فکر کن برادر عزیز که چی میگی و با کی سخن گفتسی. هر یک تایما در جهت حرمت احترام یکم باید خودمون حرمت احترام کنیم و زبان خودمون یکم پاسبانی کنیم. بعد وقتی که زبان خودمون داشتیم و سخنی بد نگفتیم سخنی قبیح نگفتیم بعدا اوجا نشان میده که ما یک کس حرمت احترام کرده میتونیم، ما یک کس عزت کرده میتونیم، ما یک معامله خوب قطعی صحبت کرده میتونیم. لیکن وقتی که زبان خودمون داشته نتونستیم دیگه بوی امید نیست که ایو زبان یگان سخن خوب بروید، ایو زبان فقط سخن فساد و سخن حرام و همه شیطانگری و گویم وسواسی کارهای شیطانی میبروید. تمام دیگر راه نیست. لیکن هر جا برادر عزیز حقیقت هم میدونی با برادرتون رسونه که روزش میرسه که همه برادری که در برات بود با خطاگی راه میتیه بعد میگه که من همین خطاگی را کردم و برادری که در بری من بود همین سخن نرسوندم من که هی برادر تو همین خطاگی را نکه همین راه کجای همین راه با پستی میبرد همین راه و یک مصیبت میبیارد که ایون مصیبت دیگه برآمدنش مشکله. لیکن بعد ما میگیم که چی کارش داریم کاردارش نشیم. فردا روز قیامت فردا روز میرسه که بالای تو عرض میکنه نفری که در برات بود یک سخن خوب نگفتش بالای تو شکایت میکنه که همین برادر ما میدونسته من در نگفت. برای همین شما گوین گفتنتون بهتر است نه اینکه چی گویم نگفتنم بهتر است. نه برادر عزیز از شما گفتن خوب است که فردا روز قیامت اون بالای شما شکایت نکنه. گفتن رویکی نه، گفتن خوب قطعی سخن خوب قطعی فهمونشه. شاید اگر دوست مثال تواروار گوید دشمن شکروار گوید تواروار میگی که در همین دلش کارا کنه که در همین سوزن باری خلانشه که عقلش همه عقل سالمش کم ترک خیلی در جاش بیویه که فهمه که چی کار کرده است. так ҳама тарафа теҷека хуш омадӣ бардори азиз, хуш омадӣ бардори азиз ҳама каса. барои ҳамин вақте ки ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам мега ки бо ман ҳар чӣ кард он ошно кард. ҳар чӣ мекунем мо худмона мекунем бардори азиз. ҳар коре ки бар мусибате ки болои сари мо мебиёяд мо худмон ҳавои ҳамон мусибата худмон мекунем ки болои сари мо ҳамон мусибат биёяд. ҳамин кор ҳамин як кору кирдори бади худмон ай ки ҳамин кор мебиёяд болои сари мо. некем агар ҳақ бошен ҳақиқат ҳар куҷо ҳастаи бародари азиз ина дониста гирен ки ҳақиқат ҳар куҷо бошад ғолиб мебирояд. як рӯз не як рӯз ғолиб мебирояд ҳақиқат. як рӯз не як рӯз ҳақиқат ҳақ
ба боло мебурояд, ғолиб мебурояд. ҳатто як нафарерам туҳмате занандтона, агар шумо ҳақ бошен, иншоаллоҳ рӯзеш мераса, ки ҳақ ҳамихе рӯ мезана, ӯ туҳмате ки карагиян, нафаре ки туҳмат карагияй пушаймон меша аз суханои гуфтагиш, ки ман ҳамин каса ман туҳмат кардам. зиндагӣ аз кӯзаи андеша обам медиҳад, бо ҳама душвориҳо печида тобам медиҳад. зиндагӣ банди фиребу мо шудем банди фиреб, бо ҳама ҳушёриам бедор хобам медиҳад. ин зиндагӣ ҳамин хеле бардори азиз, ки агар ақла хуб истифода набарем, ҳатто агар нафари аҳли тақворам бошӣ, агар ҳамин ақла хуб истифода набарӣ, ба як хатогӣ не ба як хатогӣ роҳ метаҳӣ. Лекин мо бояд дар ҳар як коре ки пеша мегирем, бояд фикру ақидаи хуб кунем, фикр кунем ва баъдан ҳамин корро шурӯъ кунем. пас мехезем мегем, ки ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ки бо ман ҳар чӣ карро ошно кард. ошно хест ман да ҳамин корро кард. ай бегонаго дига чӣ менолем, ки нафаре ки даббари моай, ошнои моай, бародари моай, дӯсти моай, вақте ки як хатогире роҳ метиҳем, ҳамун бародармон моро таъкид намекунад, намега ки ҳе бародарҷоне ҳамин хатогиро накун, ҳамин гапи хаторо назан, як каса дашном накун, як каса таҳдиде накун. ё ки дар як кас зулм накун. пас аз бегонагон мо чӣ нолем, ки як бародаре ки бародари моай гӯем, ошнои моай, дӯсти моай, дамо худаш бадиша кардесай, ай бегонаго чӣ нолем дига? эй хоҷа дар ин ҷаҳон чаро бехабарӣ, рӯзону шабон дар талаби симу зарӣ. сармояи ту дар ин ҷаҳон як кафан аст, он ҳам ба гумон аст ки барӣ ё набарӣ. мо фикр мекунем, аз ин ҷаҳон бехабарем, фикр мекунем, ки фикри пулу молу зара мекунем, ки як даромаде ба худмона биёрем, аксариятмон ба кори ҳаром машғулем. лекин сармояи мо дар ин ҷаҳон ҳамин як кафан аст. ҳамин як кафана мебарем ба хумон, тамом дига ягон чӣ намебарем. ӯ симу заре, ӯ пулу моле ки кор кардем, ҷамъ кардем, хазина кардем, дига мо ба худмон намебарем. ҳар кору ҳар амали солеҳе кардем, ҳар кори хубе кардем, ҳар кори баде кардем, ҳар яктаи ино бо тарозуе ки ҳоло фонди мардум мекунӣ, рӯзи фардо бори аъмоли туро бармекашанд. як кафани қоқа ба худат мегирӣ мебарӣ, як сони сафеда мегирӣ мебарӣ, лекин бо тарозуе ки фанди мардум кардӣ, фиреб кардӣ мардума, рӯзи фардо бори аъмолта бармекашанд. пас уҷуда дига ягон роҳи худта сафед кардан надорӣ. ба дастат кардӣ, ба забонат гуфтӣ, ба чашмот дидӣ, ба гӯшот шунидӣ, пага ҳар якта ин гувоҳӣ метиҳанд, ба поҳот рафтӣ, чӣ кору кирдоре кардӣ, чӣ амале кардӣ, ҳамаи ин да боз шоҳидое пайдо мешаванд, ки ҳамун шоҳидо дар ҳамун тани ҷисми ҷони туянд. ҳамун шоҳидо пайдо мешаванд. пага мегӣ ки ман накардум, ҳар яктаи онҳо ба забон мебиёянд, ки ҳатто чиликот ба забон мебиёянд, нохунот ба забон мебиёянд, ки ҳамин ба ҳамин ман ҳамин кора кард. ҳатто ҳамун забоне ки гап мезанӣ, лабое ки мисол ба онҳо мисол ба якдигараш мерасану гап мезанем, ба дандоное ки мисол хӯрока майда мекунем, ба забоне ки як бародар қати суҳбат мекунему ҳақороту дашном мекунем, ҳар яктаи ин ба забон мебиёяд, мега ки чӣ дурӯғ мегӣ, ки ба ман гуфтӣ, мана истифода бурдӣ, ба ман гуфтӣ. дасту панҷат
ба забон мебиёянд ки ба ман кардӣ, ба ман ҷуқидӣ, ба ман фалон кардӣ, ба ман бесмадон кардӣ. ҳамаи узви бадани инсон дар гап медурояд, мега ки ту ба ман кардӣ. Чида дурӯғ мегӣ? Дигар ягон роҳе нестай бардори азиз ки мо худмона сафед кунем. баъд мегӣ ки бародарам нагуфт ҳакма, бародари барат будагӣ мехеза мега ки чида дурӯғ мегӣ ки ман ба тура расондагим Аллоҳ шоҳид аст. шумо гумон мекунед ки дар инҷа камераҳо мегиранд, як кору кирдои моро мебуроранд, шарманда мекунанд. хиёлтон Аллоҳи меҳрубон камераҳо надорад? Аллоҳи меҳрубон як камераҳое дорад, як галасавой записое дорад ки шуури мову шумо намегирад. ҳар яктаи ин неъматҳои Аллоҳае ки ба мову шумо додагиай. ҳар яктаи ҳамин неъмати Аллоҳае. ин амҷо мо қадри шумо суҳбат кардесем, ино неъматҳои Аллоҳае ки Аллоҳ мисол дар ҳамун шуури инсон, дар ақли инсон овардагиай. ҳамин инсон ҳамина кашф карда буровардагиай. лекин бародарои азиз, ҳар яктаи мову шумо шояд падар шудагӣ бошем. ҳастанд нафаре ки падар шудагин, модар шудагин. аз қафои таълими тарбияи фарзандотон шавед. нигоҳ кунед ки фарзандотон ба чӣ кору бор машғул мешаванд. ҳатто дар ғарибӣ ҳам бошад, ози тараққиёт пеш рафтагиай, бинак қатъи занг зада нигоҳ мекунед ки фарзандат ба чӣ кор машғул аст, қатъи ки рафту биё мекунад, қатъи ки хоб аст, куҷо мера, куҷо мебиёяд, пурсон шавед. на ин ки бачаам пул роӣ кун, тамом зиндагиро бара, тамом. шумо фикр кунед ки фарзандои шумо дар унҷа дар ғарибӣ кору фаъолият мекунанд, ба чӣ кор машғуланд. на ина нигоҳ накунед ки шумо да ҳар моҳ пул роӣ мекунанду ин пул ёфт мешавад, ин коғаз ба ҳар роҳ ёфт карда мешавад. лекин нигоҳ кунед ки ба чӣ роҳҳо фарзандои шумо ба шумо кор кардаву роӣ мекунанд. ба чӣ роҳҳо? пас пула роӣ мекунанду баъд оқибат мефаҳмед ки бачаат кунҷи турмаро гирифтаю ба як сафедаву ба як кори дигаву ба як дузию қаллобӣ кунҷи турмаро гирифтаи хоб аст. аз рӯи беаҳамиятии мову шумо падару модарое, бародарои азиз, аҳамият наметиҳем, ҷӯё намешем, намепурсем ки ба чӣ кор машғул аст, ба чӣ корҳо фарзанди мову шумо хеста мисол барои мову шумо маблағ роӣ мекунад ки зиндагиро барем. пурсон намешан аксарияти падару модаро. баъд мехезанд, меноланд ки фарзанду мана ҳурмату эҳтиром намекунад, фарзанду мана нигаҳубин намекунад. барое ки таълими тарбияи хубуш надодӣ. охӣ ҳурмату чӣ гуна феълу рафторӣ кардӣ ба падару модарот, ҳамон гуна фарзандат ба тура ҳам мекунад. ҳамин чӣ кору кирдоре ки кардӣ, ҳамин дари як каса ки куфтӣ, дарта мекӯбанд. барои ҳамин бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, эҳтиёт бошед. ҳамин чӣ сухани хубе медонед, чӣ таълиму тарбияи хубе дидагиед, ба бародаротон расонед. бародарои азиз, агар Аллоҳи меҳрубоне намешуд, Аллоҳи меҳрубон намешуд, агар барои мову шумо бандагонош Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллама шафоатгар гуфта намеовард ба дунё, барои мову шумо ӯ паёмбар Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллама намеовард ки ҳамин шафоатгари умматош мешавад. лекин мову шумо, аксарияти мо ҳатто як салавот барои Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, барои Расулуллоҳ намефиристем. мехезем, мегем ки мо муъмини мусалмонем, ба гуфтаҳои мисол Қуръан, ба навиштаҳои мисол Қуръону суннат, ба гуфтаҳои Қуръону суннат, чизе дар Қуръон ҳастай, ба дини мисол
аз ҷиҳати ҳалолу ҳаром фарқиятша намекунем ҳамин корро. медонем расулуллоҳ кияй, медонем дини мо чияй, медонем ки ҳалолу ҳарома фарқиятша, некем намекунем ҳамин корро. ҷа бародар нависонда ки наврӯзи хуҷаста буду та хандон бошем ҳар сӯз та зинда бошӣ. Муродулло бародари азиз, хушомадӣ, саломат бошӣ. Хай ин ҷашни гӯем чӣ наврӯзи баҳорай ҳамин рӯз қайд кардестиян. Ба ҳар ҳол ин мисол фикри чизи дунявии моай, ҷашни гӯем баҳорай қайд мекунанд, баҳора гӯем ҷашн мегиранд. И бародар муборакбодӣ кардааст. Зинда бошӣ бародари азиз, ин фикри ақидаи шумоай. хушомадед. ду нафаре дар пахши мустақим кане нависонед дӯстои азиз. эй тоҷики овора, ман қурбони ту гардам, қурбони туву парешони ту гардам. душман бинамуд хонаат вайрону валангор, қурбони туву хонаи вайрони ту гардам. ё аллоҳи меҳрубон. ку бардорон нависе ягон чӣ? шукри аллоҳ. ҷон бод фидои қаду болои муҳаммад, ҷон бод фидои қаду болои муҳаммад, бо гесуи мушкини сумансои муҳаммад. ҷибрил ҷилавдори буроқаш шаби меҳроҷ, ҳуронсафи дар саф ба тамошои муҳаммад. командир хушомадӣ. сози тинҷӣ, саломатит хуба? барои ҳамин бардори азиз, то пои равон доред, сад шукри худо гӯед. то нимаи нон доред, сад шукри худо гӯед. аз ганҷи ҳама дунё болотару волотар, чун модари ҷон доред, сад шукри худо гӯед.
барои ҳамин ба ҳурмати эҳтироми падару модар бошед, бародари азиз. аз ҷумлаи бандагони шукркунанда, зикркунанда бошед, бародари азиз. аз ҷумлаи бандагони аҳли солеҳ бошед. аз ҷумлаи бандагони хайркунанда бошед, бародари азиз. дуо мекунем ки худованд ҳамаи мову шуморо ба роҳи хайр тавфиқ диҳад. аз ҷумлаи бандагони хайркунанда, фақат холисан лиллоҳ, бародари азиз. дуо мекунем ки худованд ҳамаи мову шуморо умри дарози пурбаракат ато кунад, ризқи фароз, аҳли тавфиқ, аҳли муъмин қарор диҳад. чӣ орзу ҳаваси неке дар дилҳомон дорем, худованд ба ҳама орзу ҳаваси нек мон бирасонамон. ҳама орзу ҳаваси нек мона ҷомаи амал пӯшад. дуо мекунем ки нафарое ки фарзанд надоранд, худованд соҳиби фарзандои солиҳ, солиҳа, солим насибшон дорад. нафарое ки зан надоранд, худованд соҳиби зани солиҳа гардонашон. нафарое ки шавҳар надоранд, худованд соҳиби шавҳари солиҳ гардонашон. нафарое ки сафар доранд, худованд сафари сафедшон диҳад, сафари бехатаршон диҳад. чӣ орзу ҳаваси неке дар дилҳошон доранд, худованд ба ҳама орзу ҳаваси некшон расонашону ҳама орзу ҳаваси некшон ҷомаи амал пӯшад. дуо мекунем ки худованд нафарое ки дар ғарибӣ кору фаъолият мекунанд, худованд барори коршон тияву ҳамеша дар касбу коршон баракати худша ато кунад. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. ҳар вақте худут хоҳӣ, аллоҳи меҳрубон, худут қодиртарини қодирони ин ҷамоата шафоат кун. аз раҳмату мағфирати худот, аллоҳи меҳрубон, ҳеҷ гоҳ моро ноумед нагардон. дуо мекунем ки худованд аз ҷумлаи бандагони шукркунанда, якум моро аз ҷумлаи бандагони шукркунанда қарор диҳад, аз ҷумлаи зикркунанда қарор диҳад. имони мову шумора мустаҳкам гардонад, то ба як роҳи ҳарому фасод наравем. ба роҳи рост рав, некӣ дар он ҷост. муҳаммад аз худояш ин ҳамон хост. барои бардори азиз, роҳи рост равем. роҳи рост равем. дар ҳаққи мову шумо муҳаммад расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам бисёр дуоҳои хуб мекард, бисёр суханои хуб мегуфт, бисёр ҳадисҳои хуб овардагиянд, бисёр мавъизаҳои хуб кардагиянд, ки ояндаи то ба ин дам мо рафтем боғи ҷаннат, ба дидани муҳаммад мо Мустафо надидем, номи хушаш шунидем. кардам саломи беаҳд ба рӯҳи поки Аҳмад, номаш чӣ хуш бошад, салавот бар Муҳаммад. мо номша шинидагем, не ки мо каса дидагӣ нестем, ки чӣ гуна инсон буданд. рӯи хушша дидагӣ нестем, не ки номи хушша шинидагем. то ба ин дам номи хуши вай
ҳар ҷо меравӣ номи Муҳаммад ҳаст. барои чӣ? Барое ки амали солеҳ дошт, барое ки ба ягон кас кинае ба дил надошт, бисёр дили софу мусаффо дошт, ба ҳама як буд. лекин моро ҳам бояд бародарои азиз аз ҷумлаи ҳами солиҳон бошем, аз суннатҳои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро ба ҷо биёрем, иҷро кунем. барои мову шумо ҳеҷ гоҳ як тавсияи баде додагӣ нестай. дар ҳамин ҳар ҷо мебинӣ як ҳадиси Расулуллоҳ мисол омадагиай, як тавсияи баде нест дар уҷа ки мо бояд чӣ гуна кореро пеша гирем ки ба як дӯстмон ё ки ба як душманмон як бадиемон расонем. фақат хубӣ кинен. дар ягон ҷо овардагӣ нестай ки ба душманат ҳамин хеле кун ки ҳамин гуна бадита расон. Нестай. Фақат ҳақиқата расонен. ҳақиқат ҳар куҷо ҳаст ғолиб мебирояд. лекин мо у шумо идами рӯз вақте ки як нафар, як бародари мо хеста як сухани ҳаққа мерасона, як насиҳати хубе мекуна барои мо у шумо хафа мешем. рӯ афтода мешем ки ин нафар моро як хатогимона гуфта ки моро буровар шарманда кард. Не, бародари азиз, ин ҳақиқата гуфтан, сухани ҳаққа гуфтан, ин шармандагӣ нест. Худованд аз шармандагӣ паноҳ тия мо шуморо. Дӯст ӯ дӯсте ҳастае ки хатогиша дар ҳамун ҷош мега, дар рӯш мега. ҳатто ҳамун хатогира гӯяна, мисол номи ҳамун дӯстша намегираву хатогии ҳамун дӯстша мега ки дӯсти ман ҳамин хеле хатогира кардагиай, худованд мағфираташ кун. худованд ба роҳи иҳдина сиротал мустақим раҳсипораш гардон. худованди меҳрубон ҳидояташ кун ҳамин дӯсти ман. дуо мекунем ки нафарое ки машғули кори ҳароману ба ҳамун бародарои худшон зулм мекунанд, худованд ҳидоятшон куна. агар лоиқи ҳидоят бошанд, худованд худат медонӣ, агар лоиқи ҳидоят бошанд, ҳидоятшон кун. агар лоиқи ҳидоят набошанд, худат медонӣ ки агар лоиқи ҳидоят набошанд, хору залилшон мегардонӣ. хору залилшон мекунӣ, дар як мусибате гирифторшон мекунӣ. лекин худованд меҳрубонай, як рӯз не як рӯз гуноҳҳои ҳамаи мо шуморо мебахшад ба шафоати пайғамбараш Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. ҳамеша сарбаланду хонаобод боше бародарои азиз. морам акуд абед накардем бародарои азиз. пахши мустақима қатъ мекунем. дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. дар ҳаққи бародаре ки бохтартеҷе канал доштанд, бандагӣ кардан, дар ҳаққиш дуогӯ бошен бародари азиз. ҳамеша дуогӯ бошен. тагҷа бародар нависондай, озу мехонем. разные мусулманских видео. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. акаҷоно, илтимос ба канали мо дароед, подписатсия кунед. иншоаллоҳ беҳтарин мешавад. мо ба шумо бисёр ниёз дорем. так аз барои Аллоҳ ноумед намонен. ма иншоаллоҳ бародари азиз, чӣ калитед метем, дӯсти азиз, калитед метем, силкаи каналтамон иншоаллоҳ дастгиритон мекунем. чун не бародари азиз, вақте ки шумо нафаре бошен ки ягон наворҳои хубе, ҷолибе мисол гузорен ки ба ҷомеа як фоидае расона, чаро мо шуморо дастгирӣ намекардем бародари азиз? ба ҷону дил дастгирӣ мекунем, ба ҷону дил. фақат як кореро пеша гирем ки ҳам дар ҷомеа фоидае биёра, ҳам шумо ҳатто фоидае ҳам нараса, як навори хубе монем ки дар ҷомеа фоидаш раса. на ин ки баъзе нафаро навор мегузоранд, мисол ҳазор музикаву чӣ мемонанду
мегузоранд ё ки як навори хубе панд насиҳати хубе мемонанд, дар дарини ҳамун навор бо музика мемонанд. охи бародарои азиз, сухан аз даҳони луқмон хуш аст. ҳамин музика кира баодоб кард? ман дагӯем, кира баобрӯ кард? кира баодоб карду, кира ҳамин музика обрӯ дод? ҳамин музика кира обрӯ дод? агар ҳамин музика агар ҳақиқат мешуд, кори ҳақ мешуд, ҳамина намегуфтанд ки ҳамин корро накунед. мисол ҳамин сухани хубе мекунед, насиҳати хубе мекунед, мебуроред, мемонед, ё ки як амри маъруф мекунед, дар ҳамин музика мондану шарт нест. ҳамин сухан ҳамин мондагиан музикара кира баодоб кард? ҳамин музикае ки шумо мемонед бародари азиз, ягон каса баодоб намекунад ҳамин музика. ҳамун сухане ки гуфтен ҳамин басандае, на ин ки дар даруни вай бо музика мону ё ки як кас чӣ мекунад, бандагӣ мекунад, баъд навор мекунанд, мегӯянд ки бародаро навори ҳамун каса мемонанду дар даруни ҳавай музика мемонанд. кара рафтесай музикии исломӣ гуфта. охи дар куҷо музикии исломӣ ҳавай худтон придумат карда мондагиен ки ҳамин музикии исломӣ аст? ҳамин холӣ мондагӣ ҳавай кира баодоб кард? кира ҳамун музика хес дастгирӣ карду ба як роҳи рост бурдак шад? ӯ музика ягон каса бародари азиз ба роҳи рост намебарад. навор мекунанд, алҳамдулилло, мошалло гуфта мешинанд, хеле дар кресло мешинанд, навор мекунанд, гап задесиян, алҳамдулилло, мошалло гуфта муъмину мусалмоне меган, хесиян суҳбат каресиян, лекин дар асл нигоҳ мекунӣ қимор бозӣ каресиян, бародари муъмину мусалмони хича истифода бурдесай. просто ҳамихе дар ҷои шиштагиш истифода бурдесай, барои нафъи худаш кор кардесай. ҳаминай пешравӣ бародари азиз. ба ин хелӣ кору кирдорҳо пешравӣ карда намеша бародари азиз. пас ина бинен бародари азиз ки инами нафаре гуфтум ки бандагӣ кардай, инами ҳар мусибате болои сари ҳамин одам омад, ай болои ҳамин кори ҳаромуш будагистай. дига ягон шаку шубҳаеш нестай бародари азиз. солим буд, бардам буд, не ки марги зиндагӣ дар дасти аллоҳай як сабабе меша. марги зиндагӣ дар дасти аллоҳай, мо бояд фикр кунем ки ба чӣ кор машғулем бародари азиз. фақат дар ҳаққи ҳамин бародари муъмини мусалмон дуогӯ бошед шумо ки худованд ҷошо ҷаннатулфирдавс гардонад. бародари азиз, разни мусулманских видео клип додагӣ метавонад силкаи каналтон омонен, дастгиритон кунем агар ҳамҷода бошем. бардора 3 нафарин пахши мустақим дар нависонем кани ягон чӣ. барои беҳуда нагуфтанд ки омаду рафти нафасро ҷунбиши гаҳвора дон. зиндагии охир ба хобат мебарад, бедор бош. наметонам акаҷон силка монда. ман ҳозир мефаҳмонамта бародари азиз, мефаҳмонамта ки чӣ гуна силкара мемонӣ. ҳозир ай эфири ман мебурӯӣ ё ки дар ҳамин эфира поён кун, дар ҳамин пои номи каналта нависон, номи каналта. вақте ки номи каналта нависонди буромад, параи ҳамун номи каналта нигоҳ кун, я 3 нуқтаака ҷуқ мебурора ки падилитсара ҷуқ, падилитсара копирова отсилка мебурора, копирова отсилка куну назад ки буро эфири манда мисол ворид мешӣ, дар вақти комментария нависондан ҳамун ҷои комментария нависондан меҷиқи мести виставид мебурора, виставита меҷиқи отправид мекунӣ, силкаи каналт мебурора. фаҳмидӣ?
барои ҳамин бародарои азиз, ин омаду рафти нафаса шумо ҷунбиши гаҳвора донем ки зиндагии охир оқибат ба хоб мебаратонад. омаду рафти нафаса ине фикр кунем ки умри мову шумо рафтесай. ҳар як дақиқае ки немҷа ман ҳозир суҳбат кардесам, ҳар як дақиқаву сонияи ҳамин аз умри мо рафтесай. Не ки мо фикр намекунем. фикр намекунем ки ҳар як дақиқаи умри мову шумо, ҳар як сонияш рафтесай. фикр намекунем ки ҳар як дақиқаву сонияи ҳамин умрмона мо ба як кори ҳаром, ба як кору кирдори бад сарфш кардестем. лекин мо бояд фикр кунем, бародарои азиз. барои марг чӣ хеле қайд кардам, гап зада будам. барои марг фарқияте надорад ки мову шумо пир ҳастем ё ки ҷавон ҳастем. вақте ки аҷал дарояд аз пешу пасад, муҳлат надиҳад дар олам бар як нафасат. муҳлатат наметиҳад дига ту вайда гуфта наметонӣ ки як дақиқа ё ки як сония манда ё ки 5 дақиқа манда вақте ки ман ҳамин ибодати аллоҳро кардагӣ нестум, ман ҳамин ибодати аллоҳро дар ҳамин охирини вақтам ибодати аллоҳро кунам. вақтат наметиҳад дига. дер шуд дига. дер мешад дига. барои ҳамин омаду рафти нафасро ҷунбиши гаҳвора дон. тик тик мисол ҷунбиши гаҳвора чӣ хеле соат кор мекунад, пеши қафо мерад. ҳамин гуна умри мову шумо рафтесай, бародарои азиз. не ки мо дарк намекунем, нигоҳ намекунем, ақлмона хуб истифода намебарем. як чиғот нигоҳ мекунем ки мӯи сармона ин гуна сафед шудай, по балаги гур мераса, баъдан ақлмон ба сармон мераса ки ӯ вақта дига мо хеставу шишта наметонем, шояд гап зада натонем, шояд чашмомон бино набошад, шояд гӯшомон шунаво набошад. дигар номи аллоҳро ба забон овара наметонем. дигар ҳарфе ки навишта шудагӣ ҳастай, ҳақиқате навиштагӣ шудагӣ ҳастай, хонда наметонем. гӯшмон кар мешавад дар он маврид ки шунида наметонем. дига ягон чӣ гуфта наметонем. ҳатто узви баданмон шояд шал шава ки ягон коре, ҳатто узви баданмон ай кор мемона ки як коре карда фикрмонам парешон мешад. дига ақли кӯдак мешад. вақте ки пир шудӣ ҳамаи чӣ парешон мешад, ҳамаи чӣ фаромӯш мешад. дига ягон чӣ намемонад дар калаи ту. ягон чӣ ҳис намекунӣ ки дар ҳамин олам ҳастӣ ё не. як ҳамин чӯве ки, як ҳамин зарфе ки дар ҳамин як ҷо истодагиай, ҳамин хел истодагиай, бо ҳамун зарф як камтарак хубие мебиёра ки мисол ба тариқи даст ту мегирӣ, ҳамун зарфа истифода мебарӣ, дар ту як фоидае мебиёра. не ки ҳамин як хокистаре ки ҳамин хокистарам гӯем, хокистар бо як фоидае мебиёра ки заминда мегирӣ, мечошиша, як зироата мисол замина мулоим мекунад. ҳамин як чизи муаллақ бори гӯем, як магнит бори, ҳамин хел гӯем, дар ҳамин чӣ гӯем, як санги муаллақ бори, ҳамин хел истодагия ягон фоидае намебиёрад. тамоми нем хел як чучула бори, ҳамин хел истодагия бо не ки ҳамин чучулае ки мегем одам тарсона ки мегем барои чиё мекунанд, барои паррандаҳо мекунанд дар заминҳо, агар отуда мемонанд дар ангуру ҳамун чиё меваҳо мисол кашол мекунанд ки ҳаминам бо ҳамун чучула як фоидае мебиёра ки як паррандаро метарсона ки ҳава як зироата мисол чӣ накунад. лекин мо як муфтхуре мешем, баъд як паразите мешем ки аз мо дига ягон фоидае нест дар он маврид. вақте ки тану ҷони солимут шал мешаву, гӯшот кар мешаву, забонат гунг мешаву, дига гап зада наметонӣ, дандонот мереза, хӯрданам ҳатто наметонӣ. дига як паразите мешӣ ки ба тариқи шланг бо ягон тариқи дига як ҷисми беҷоне мешӣ ки фақат гап мешинавӣ, тамом. барои ҳамин бародарои азиз, ҷавонӣ ҳамин ҳар кору кирдоре мекунем ҷавонӣ дорад. ҳамаи хубиш дар ҷавонӣ. вақте ки пир шудӣ шояд дига дер шава, бародарои азиз. барои ҳамин
дар ҷавонӣ тавба кардан нашъаи пайғамбарист. дар пирӣ тавба кунӣ, нашъа барӣ ё набарӣ. баъд мехезем сохти байди Маҳмадалӣ Умар борӣ. баъд мегӣ ки эй ҷавониям бубахшоям, туро кардам хазон, бо умеди зиндагиву луқмаи нонӣ шудам. ҷавонӣ бахшма, мегӣ ки ман туро хазон кардум, ягон кору кирдори хуб накардум, ягон беҳбудие ба худ ман накардум, ягон амали солеҳе накардум. бо умеди зиндагию луқмаи нон шудум, фақат кору фаъолият кардуму луқмаи нон ёфтуму, на ин ки ҳамун луқмаи нона ба роҳи ҳалол ёфтум, ба роҳи ҳаром. барои баъд дига пушаймон мешӣ ки 100 дариғо ин ҷавонӣ рафт. чӣ доно буд, чӣ гӯё буд, чӣ ҷӯё буд, аммо зуд ба сарсонӣ, ба ҳайронӣ, чӣ хеле ки Афзалшоҳи Шодӣ мега, ба вайронӣ ҷавонӣ рафт. баъд дига атанга мехӯрем, гӯем 100 дариғ мегӯем ки ин ҷавонӣ рафт. дига дер меша, бародари азиз, дер меша. ё Аллоҳи меҳрубон. аллоҳ нигаҳбонтон боша. пахши мустақима қатъ мекунем. раҳмати калом ки апаи казан теҷиро дастгирӣ мекунен. ҳамеша сарбаланду хонуобод бошен. дар ҳаққи бародармон Бухтар теҷи дуогӯ бошен ки худованд ҷойшо ҷаннатулфирдавс гардонову роҳашо аз мо шод гардонову саломату сарбаланд боша, бародари азиз.